Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Банда аз Тоҷикистон ҳастам. Пеш аз ҳама изҳори ташаккурӣ мекунам аз шумо кормандони шабакаи ҷаҳонии Висоли Ҳақ, ки бо барномаҳои пурмаъно ва пурмафҳуми худ моро мефаҳмонед ва аз аҳком ва арконҳои шариат моро бохабар мекунед ва мо бошем бесаброна дар пайи шунидан ва тамошои барномаҳои шумо ҳастем ва аз шумо изҳори ташаккурӣ мекунем, ки бо ин вижа барномае, ки Тоҷикистон дардҳо ва орзуҳо ҳаст, ки баргузор мекунед ҳар чаҳоршанбе, ки ин чаҳоршанбе ки ин вижа барнома дар бораи раванди шия дар Тоҷикистон буд, ки бо ин барномаи зебои худ ки мардуми Тоҷикистонро бедор кардед аз хоби ғафлат ва фаҳмондед ба онҳо, хеле сипосгузорем аз шумо ва ба мардуми Тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам, ки бедор бошанд, аз хоби ғафлат бархезанд, ки шиаёни рофизӣ дар Тоҷикистон доранд мардумро ба таври пинҳон даъват мекунанд ва ин шиаён бошанд бо ин дасисаҳо ва фитнаҳои худ доранд имрӯз дар ҷомеаи кунунии Тоҷикистон даъвату таблиғҳои худро бурда истодаанд ва ин фитнаҳо ва ин қонунҳои зидди шаръие ки ҳаст дар Тоҷикистон баромада истодааст аз ҷониби ҳукуматдорон, ин албатта дасти ҳамон шиаёни рофизӣ ва таблиғоти ана ҳамонҳо мебошад. Ва мардуми Тоҷикистон, шумо бедор бошед, аз хоби ғафлат бархезед, ки имрӯз ин душманони дин, ин душманони саҳоби расул, саҳобиёни Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам доранд ҷавононро ба ин мазҳаби шиагароӣ даъват карда истодаанд ва ҷавонони тоҷикро, аз ки мо аксар мардуми Тоҷикистон суннӣ мазҳаб ҳастем, ба мазҳаби шиа даъват доранд ва ҷавононро бероҳа карда истоданд. Ва барои шумо бародарони ва кормандони шабакаи ҷаҳонии Висоли Ҳақ хеле изҳори ташаккурӣ мекунем, ки ин гуна барномаҳои хубу рангини шумо моро рӯз то рӯз бедор карда истодааст ва бесаброна дар пайи тамошо ва шунидани барномаҳои шумо, суханҳои гӯҳарбори шумо ҳастем ва мемонем. Иншоаллоҳ мо шуморо дӯст дорем ва ба шумо хеле эҳтиром қоил ҳастем ва нисбати шумо хеле муҳаббат дорем. Аллоҳ ҳофизу нигаҳбони шумо бошад ва бар илматон биафзояд. Омин. Салом.